ҳастам. салом оқои Тамразян, ташаккур ки даъвати моро пазируфтед. Хуб, бигӯед ки ҳоло вазъ дар майдон чӣ гуна аст? Там более-менее спокойно. имрӯз вазъ ором аст, вале мардум майдонро тарк намекунанд. чанд сад нафар ҳамоно дар он ҷо ҳастанд. бояд гуфт ҳаво фавқулода гарм аст ва онҳое ки дар майдонанд кӯшиш мекунанд дар соя ҷой гиранд. имшаб тазоҳургарон як комиссияи ташкил карданд ки ҷараёни эътирозҳоро ҳамоҳанг мекунад. ҳамаи онҳо ҷавонанду шояд дар созмонҳои ҷамъиятӣ кор мекунанд. яъне ҳизбҳои сиёсӣ нестанд? Там есть один политик, который является... дар миёни онҳо як сиёсатмадор ҳаст, Рафиъ Ованесян, раиси ҳизби Мерос ва нахустин вазири умури хориҷии Арманистони соҳибистиқлол. дар интихоботи ахир дар баробари Серж Сарксян ӯ ҳам дар интихоботи президентӣ иштирок кард. ӯ тарафдори зиёд дорад. аъзои ҳизби Ованесян ҳоло ба узвияти ин комиссияи ҳамоҳангсоз шомил шудаанд. вай дар суҳбат бо мо гуфт ки ин эътирозро намешавад аз сиёсат ҷудо кард. ҳарчанд таъкид кард ки худи ӯ дар ин майдон на ба ҳайси сиёсатмадор, балки ба унвони як инсон, як шаҳрванд қарор дорад. ин масъала ба фикрам яке аз мавзӯъҳои ҷолибтарин дар тамоми ин ҷараёнҳои марбут ба эътироз аст. матбуоти Русия масалан менависад ки аз эътирози иҷтимоӣ баъзе ҳизбҳои мухолифин талош мекунанд сӯистифода кунанд ва ин электромайдонро ба истилоҳ ба як эътирози сиёсӣ табдил диҳанд ва Арманистонро аз як кишвари рӯба Русия ба самти ғарб бичархонанд. то куҷо ин иттиҳомот дуруст аст? аслан чунин нест. матбуоти русӣ вазъро тамоман дигаргуна ташриҳ медиҳад ва он чӣ навишта мешавад аз ҳақиқат тамоман дур аст. дар майдон ҳизбҳои сиёсӣ ҳузур надоранд. бале, намояндагони ҳизбҳо меоянд, вале онҳо дар як сипар ё долоне дар байни полис ва эътирозгарон қарор мегиранд, то нагузоранд ба эътирозгарон аз ҷониби полис ҳамла сурат гирад. онҳо аслан ба таблиғи ҳизби худ машғул нестанд. ҳолате буд ки раиси як ҳизб омаду баромад кард ва баъдан таблиғоти дохилӣ ҳам ӯро дар кӯшиши ба манфиати худ чархонидани ин эътироз муттаҳам кард. вале ин дуруст нест. ман бояд бигӯям ки дар миёни эътирозгарон як рахнае ба вуҷуд омадааст. онҳое ки ноумед шуданду фикр мекунанд ки ба ваъдаҳои ҳукумат набояд бовар кард, тадриҷан ба майдони дигар, ба майдони озодии Ереван кӯчидаанд ва ин майдон ҳамеша барои баргузории эътирозҳои зидди ҳукуматӣ истифода шудааст. ва ҳамин рахна муқовимати эътирозгаронро бо ҳукумат ҳам сахттар мекунад. шояд мешавад гуфт ки ин рахна ҳам сабабҳои худро дорад, чун президент баъди як ҳафта эътирозҳо ба талаби эътирозгарон гӯш дод ва ваъда дод ки гаронии қиматҳоро феълан иҷозат намедиҳад. яъне мешавад гуфт ки эътирозгарон дастболо шуданд? бешубҳа чунин гуфтан мумкин аст. барои аввалин бор ҳукумат нерӯи ҷавононро дид. онҳо оддӣ нестанд. онҳо пешрафтаанд. забони англисиву дигар забонҳои хориҷиро медонанд. ҳамқадами замонанд, компютеру лаптоп доранд. ҳар як нафари онҳо дутоги смартфон дораду хабарҳоро аз интернет пайгирӣ мекунад. онҳо бо ҷомеаи арманӣ дар беруни кишвар дар иртибот ҳастанд. онҳо ҳам мехоҳанд мисли ҳамсолонашон дар аврупову ғарб зиндагӣ кунанд. онҳо бо муҳити фасодзадае ки баъди пошхӯрии шӯравӣ дар Арманистон ва дигар қаламравҳои ин минтақа ҳосил шудааст, розӣ нестанд. аз ҳамин хотир ман фикр мекунам ки онҳо дигар аз эътироз даст намекашанд. шояд муддате ҳама чиз орому оддӣ шавад, вале ин ҳама муваққатист. чанд моҳ пеш ҳам ҳамин гуна шуда буд. пас мо таҳаввулоти Арманистонро ҳамроҳ бо шумо пайгирӣ мекунем. ташаккур. ҳамсӯҳбати мо Ҳрайр Тамразян, раиси бахши армании радиои Озодӣ буд. Спасибо. Пожалуйста.